Ассалом тамошобино сазе назарин саломатиё хубай боз ҳам зарафшон омадагием тамошобино ина нигоҳ кунед аз ин тараф поликлиникаи 14 мешава рӯ ба рӯи анамин шаҳре ки 117 навистагиа истигора дидем ясмин шоп духтарако акция эълон кардагиан инҷода ҳам либосҳои занона доранд ҳам кӯдакона аксияи дона бовар мекунед 65 сомон кардагиан киртои фасони паплина инчунин 65-80 намқи аксиё рафтестай ози якта ба якта ман инора бо шумода нишон метиҳам. Баъд нигоҳ кунед чихе борои новинкаи фасони туркию дубай омадай мана креп мепурсанд крепҳои фатима тамоми глош тамоми рангош дар ясмин шоп ҳастай рақамош ҳаст ина бинависен духтаро хоҳем биёен тамошо кунен киртои дона бигирен хоҳен нависен дастафкатон бикунан хулас ҳам барои фарзандотон аз иҷа либос меёбен ҳам барои хитон духтаракои хишрӯ инчунин материалҳои фасонам овардагиянд материалам гирифтанӣ бошен марамат доран биёен индиёзне акция рафтестай духтарако дар ясмин шоп нигоҳ кунед инами киртаакора диден ҳамхе хушрӯчаян ҳоз якчандша мекушояд нишон метиҳад нархошон 65 сомон шудагиай успед кунен инам киртои паплинаки фасон успед кунен и глоша бинен охи чихе хушрӯчаян доингакои ғавсакакана мана марҳамат 65 сомон ҳамаи ҳами қиматӣ буд кам мондагиай барои ҳава ина нигоҳ кунед чихе фасонакай 65 сомон кардагиан аз ҳисоби кам монда 65 сомон духтаро интихоб кунен дарава как дастафкатон мекунан ё ки биёен хитон ира бинен иша 18 фасон иша 18 фасон марамат зарафшон маҳаллаи зарафшон тамошо бино баъд аз поликлиникаи 14 рӯ ба рӯи истгоҳи рӯ ба рӯи шаҳраки 117 навистагиай ясмин шоп мана киртора диден ҳамаи ҳами 65 сомонай ана баъд бо 80 сомонам дорана ина ино 80 сомон мана кушодагиша бинен на диден чихе паплинакои поёнтар кар ина нигоҳ кунен диден ами паплинако 80 сомон беҳад глош хушрӯай чанд ранг дора 80 сомон кадомиша мегирен гил майда гил калон духти фасон то размери 60 ҳам меёбен мана платиҳои ина размерои майда хулас беҳад фасонакай беҳад хушрӯакай наворда надида бошен бинависен расмоша мепартоянд ё ки беҳтараш хитон биёен духтарако тамошо кунен инҷода бор бисёра инамино ҳамаш аксия шудагиай барои шумо ҳамаш қиматӣ буданд нигоҳ кунед духтаро инаи киртои вишивкадор киртои фасон аксия шудай аксияи идона мана остинакошам вишивкадора пешакошам 250 сомон кардагиян 300 сомон буд 350 буд ҳозир 250 сомон шид дар ясмин шоп ина марама дар кортон бошад дархост кунен дастафкатон кунанд ё ки биёен ва ира бинен духтаро турецкий оригинал 250 сомоне паплинако да гап нест духтаро марҳамат успед кунен мана иноям 250 сомон иглора бинен охи чихе хушрӯчаян ҳамаш хулас 250 сомонӣ дар ясмин шоп маҳаллаи зарафшон баъд аз поликлиникаи 14 ина баъди поликлиникаи 14 рӯ ба рӯи шаҳраки 117 рӯ ба рӯи нами истгоҳ хулоса тамошобино ясмин шоп ана иҷода ипекорам арзон кардан иё чанд 450 сомон ина ипеки фасони оригинал бархит кати бо комбинированӣ кардагиан чанд расветка дорад 450 сомон ина иша бинен духтарои қахшрӯчаяй марама духтаро беҳад киртои фасони идона бисёр доранд инаи савзакша диден чихе фасонай духтарако 450 сомон ипеки духтагӣ тайёри оригинал марамат ясмин шоп биёен мана ипекои турецкиян духтаро марҳамат кассе омада наметуна рақамо ҳаст бинависен дастафкатон мекунанд ичанд пулай диден духтаро ишам 450 сомон духтагӣ тайёрак ипеки турецкий хулоса рақамо ҳаст нависен ина духтарако хоҳиш кардем ки киртои фасони идона нишон диҳен марамат киртои тоза дубай фатима коллекшн дар ясмин шоп тамоми намудуш ҳастай ҳозир ман шумода якта ба якта нишон метиҳам нигоҳ кунед духтарако ино крепан ҳозир паплинам аст бинен то охира тамошо кунен мефаҳмен тоза фатима коллекшн дубайай 700 сомон ҳамха глош бисёрай духтаро и крепа хитон медонен ки ҳозир мода шудагиай ҳама аями креп гирифтестай роҳатай бовар кунен
кунен роҳат и утюкам намекунӣ мисол сабуки хушрӯай обдаям намедроя рангшам намерава хулас ҳама тарафаяй 700 сомон мана 800 амина омадан 800 кам намедодан ҳозир 700 сомонӣ шудагай Фатима иҷада то охира тамошо кунен паплиношам ҳастай ами Фатимара мана ина ёш паплин шай диден ҳам креп ҳастай ҳам паплин 700 сомон маҳаллаи Зарафшон даем тамошобино баъд аз поликлиникаи 14 сари раҳ даем рӯ ба рӯи нами шаҳраки 117 ина баъд аз поликлиникаи 14 хулоса биёен дӯстони азиз беҳтарин вариантакҳои киртои фасон дар ясминшоб шумода пешниҳод мешава мана ин намудошам ҳаст касе наворум да хушуна деста боша кун нависен духтарако расмоша мепартоянд тона ба ҳазур тамошо карда интихоб кунен духтарако амирара медонена вайша ина амира дубай ҳама и бренда медона аллакай чихи бренди машҳурай чихи хушрӯай киртош марамад ози ясминшоб да омадагай хосту манами киртоҳои амирара нишонтон битиём паплинакои фасон марҳамат чанд модел омадагай барои и дар кортон бошад духтаро марҳамат нархошон бошад 750 сомон ина кадомеша мегирен амираои фасон амирара медонем ки 900 кам нест лекин иҷада 750 сомон иёш чанд пулай ям 750 нигоҳ кунен бо кори дастӣ дора диден то поён ам хенигин рафтагай беҳад хушрӯ моли Дубай марамат баъд аз поликлиникаи 14 маҳаллаи Зарафшон рӯ ба рӯи шаҳраки 117 тамошобино ясмин шоп ҳамаи киртоҳо ҳастай иҷада ина Фатима коллекшнам ҳастай амираям ҳаст баъдана ира винен ва ира винен чихе паплинакои хушрӯ фирмаи ҷаз мана фирмаи ҷаз будай паплинан ино инами ҳамаш кори дастӣ 500 ва чихи хушрӯ акция шидагай 500 сомон кардагиянд духтарако мана ина намучам ҳастай иҷада моделакош бисёрай духтаро мана 500 сомон мана касседа дар корай киртаакҳои фасони Дубай хариданӣ бошед инами ясминшоб биёен духтаро ҳама намудакоша меёбед ино ҳамаш паплинан мана ҳама ҳаки ҳамӣ барои шумо 500 сомонӣ акция пешакша бинен чихи хушрӯчай зарвишивка дора мана пуштуш хулоса 500 сомон духтарако ина марҳамат киртои Моника Белучи ки 1500 буд акция шуда ясминшоб да 1100 1100 сомон марамад ира меша ҳози пушен ино комбинированиян бархату гирбишин якҷоя шидагай тоза Дубай ира бинен бо иш ипеккатяй ҳамқа хушрӯ кадом меша бигирен 1100 сомонӣ ишама амира аявай амира чанд пулай амирашам ҳамаи нарх духтарако марамад ина дар кортон боша ясминшоб биёен маҳаллаи Зарафшон тамоми намуди киртои фасон материалҳои хушрӯра меёбен ина баъд аз поликлиникаи 14 маҳаллаи Зарафшон рӯ ба рӯи шаҳраки 117 ясминшоб иҷада киртои фасон бисёр дора нигоҳ кунен ин қисма акция кардагиян иҷа ҳам детски омадагай материалҳои хушрӯ омадагай хулоса биёен бисёри занҳои мо размерои балшимерка киртои хушрӯ мепурсанд марҳамат киртои идонатон ёфтум нигоҳ кунен ҳам пешакаш ҳам пушташ анам хел вай кардагай украшения хулас чанд расветка дора белмандои фас сонак расветкоша биден духтиям қакушоти хушрӯ духтагай духтарако размеро аз размери майда сар карда то 62 ҳатто ҳастая мана марҳамат беҳад хушрӯ нарх бошад 250 сомон ина киртои иди ки мекофта бошен занҳои азиз ҳатман ясминшоб биёен ясминшоб дози акция рафтеста киртоошон аз 65 сум сар мешава хулоса ҳам киртои дубайски 1100 сума доранд ҳам киртои фасони распродажаи 65 сума доранд тамоми намудаш хулас ҳастай ин чӣ материалай қахшрӯ ай паплиная чихи фасони чанд сумай 400 сум кадагем не фирмаша медони ҳама ҷуда 400 сум 800 сум мепушад киртаи 800 сума бренди баяз я тамондагиай 400 сомон мана ёш чанда ишам 400 сомон вай иқохшрувай 400 сомон марҳамат духтарако борои брендави фасон дар кортон боша маҳаллаи Зарафшон биёен баъд аз поликлиникаи 14 ина рӯ барои шаҳраки 117 ясминшоб духтарако ясминшоб дар киртои фасон бисёр омадагиай баъда наира нигоҳ кунен Фатима коллекшн ая ина пушидаги маникен
ё 700 сомонан. Материалошон крепай духтаро. бовар кунен роҳатае. шута мепӯшен сабуки ҳастай ки ина занҳои азиз ипекои турецки балиши мерка бисёр мепурсанд размерои калон марҳамат турецки 1400 сомонан ҳамин чизо ҳозир нархошона 1100 1150 сомон кардагиан. нигоҳ кунед духтарако чанд моделш чанд фасонш ҳастай кадомеша мегирен ҳам размерои майда дора ҳам размерои калон 1150 сомон. духтаро ин нуқтаи савдода бовар кунен ипек аз 450 сум сар мешава лекин ҳа оригинало 1150 сомон куртои 1400 сум 1150 сомон. ана ипекошна дидестен ин ёраку духтарако диден ипекои фасона ёра 450 кардагиан. маҳаллаи зарафшон даем тамошобинони азиз биёен ясмин шоп баъд аз поликлиникаи 14 рӯ барои шаҳраки 117 инаи қисми болора бинен ини куртоям ҳамаш новинкаян ё чанд пулан ҷакардо инаи ҷакардои турки 550 сомон шудагия диден паплинои болора бинен чӣ хушрӯчаян ини паплинай ку 500 шида сафед кати горошек. хулас ҳама намуди материалҳои фасон ҳама намуди куртои бренд дариҷа ҳастай. духтарои хушрӯ тамоми намуди материалҳои фасони дубая шумо аз ясмин шоп меёбен. ҳамин будашаб намисураю ира бинен оригинал дубай акса рафтестай 700 сум карден хушрӯван ва ира бинен акса рафтестай тамошобино 700 сомон кардагиан. чанд рангш ҳастай рангҳои фасон ина арусако духтарако ин материалш ҳам хеле сабукай ки бечихол мепӯши бечихол мешава пӯшида сабука хай бо биёен аз наздик бинен кори дастӣ рафтагай духтаро нигоҳ кунен як маечка кати мепӯши кори дастӣ рафтагай ёям 700 сум ира бинен духтаро ҳам вайш корш бисёрай ҳамаш кори дастӣ рафтагай иношам акция кардагиан 700 сомон новинкои фасон марамат материалҳои хушрӯ дар корайтона ҳамаш инамиёш 350 сум ва ира бинен ин ҳеҷ сангчои хеле калон надора 350 сомон материалаш медонед шифона чӣ хеле ая мана марамат 350 сомон арзони арзон духтарако биёен маҳаллаи зарафшон баъд аз поликлиникаи 14 духтаро аз берун нишон тиён баъд аз поликлиникаи 14 нигоҳ куненда рӯ барои шаҳраки 117 мешаванд ясмин шоп биёен дариҷа ҳама намуди куртаву материалу паплин чизе ки дар корайтона арзон меёбен. ино ҳамаш турецкиян духтаро паплино белмандо ира бинен интихоба бинен охи духтаро ина ипекошонам ҳастай паплинотон ай чанд сум сар мешава рулон мезанем арзон додистем ина рулон качовардагиан арзон метиан хулоса 290 сомон 290 сомоне духтарако рақамо ҳаст банависен бо катихчон ҳам суҳбат шавем. афзолора бинен духтарако ҳамаш моли дубаяй шлёпкачои фасони хушрӯ як боракак бинен ина иш ортопедический турецкий будай ана уваёш боша бо дубаяй нархошона ҳамаша духтарако 250 сомон кардагиан. нигоҳ кунен охи чӣ хел фасончаян 250 сомон кадомеша мегирен шлёпка дар кораи марҳамат платформа ини хеле каблукдор хулас тамоми намудаш ҳаст ҳермисора бинен чӣ хел хушрӯчаян ҳамаи ҳаминанд ясмин шопда акция эълон кардиан 250 сомони кадомеша мегирен 250 сомон марҳамат маҳаллаи зарафшон баъд аз поликлиникаи 14 ира бинен чӣ хел фасоная пад бренданино баъд аз поликлиникаи 14 рӯ барои шаҳраки 117 мешава ясмин шоп иҷода бо ини хел шарфҳои фасонам ҳастай шарфҳошон ҳамаш моли дубай тоза якум сорт нархошон нархҳои дастрас ма рақамошонам мемонам духтаракое ки имконияти омадан надоранд ина оригинали дубай ниса ё ниса ина оригинали дубай ниса бренди ниса тамошобино дар кортон боша ҳой биген гуфти гапо рақамоша мондагиам банависен доставкатон мекунанд ё ки ба ҳазурак биёен пӯшен бинен харидорӣ кунен мана ина ино амбреои тиграй ку двойной ҳам хелеай тамошобино двойкои брендови подросткови аз размерои чанд сар меша ё хушрӯаниқаи турецкиян ай 3 сола то 14 солара размер дора двойкаян шортикошон кати ҳам хушрӯ акция эълон кардагиан нархша чанд кади
140 сомон. Ини брендо 200 сомон буд. Ясмин шоб да 140 сомон шудагай. Ина марамад успет кунен биёен тамошобино аз наздик хутон бинен. Ай ҳами 3 сола сар карда то мисол вая дора. Чанд сола гуфтӣ? Ина лакосташам будай диден духтарако. То 14 дидена то 14 солара размер меёбен двойка 140 сомон амаги. И футболкошай? Футболкошам будай духтарако марҳамат. Футболка чанд сма? 6 сомон футболка. Аха, турецкия на? Турецки футболко. Ина диден футболкои 100 сомона 6 сомон шудагай. 16 солара ҳаста. То 16. Иё ҳамаш брендан духтарако. Марҳамат духтаруна писаруна 6 сомон. Кадомиша бигирен 6 сомон харидорош раҳ даяй. Хулоса духтараки духтаруна ҳам ҳастай. Мана чанд намуд платьишко доранд, футболкои фасон доранд. Вая 6 сола, аз 4 сола то 6 сола двойка турки 70 сомон. Ва чихе наз духтаро дидена размеро то 6 солара ҳастай двойка диден инаи байшам ҳастай турецки нархаш нархи беҳтарин марҳамат ишам ҳамин нархай 70 сомон тенискаяю брижа дора вай дора шортик дора ина 70 сомон марамат маҳаллаи Зарафшон тамошобино баъд аз поликлиникаи 14 рӯбарӯи шараки 117 Ясмин шоп рақамо ҳаст дар рӯи экран муроҷиат кунед. Дар Ясмин шоп боз ҳам аксия рафтестай духтарако нигоҳ кунед анамин фатачо анами киртачои бальни детски нархошон турецки оригиналай нархошон 150 сомон шудагиай медонена хтонки туркия аз 250 болояй иҷада бошад тамоми намудош инами туркиё 150 сомон марамат каседа дар корай биёен 220 сомон. инаи моделаш 220 сомон мана нигоҳ кунен иш бо дига хеле ина манекенда дидена чихе хушручай 220 сомон ки фатай 400 смаяй бози 220 сомон шудагиай марамат касе ки омаданияй биёен поёнтара кунен поёнтарак то 12-13 сола размер ҳаст ина марҳамат вай иша бинен чихе хушруча абадо катян иам 220 сомон ай 220 сомон платячои фасон бисёр доранд биёен маҳаллаи Зарафшон баъд аз поликлиникаи 14 рӯ барои шаҳраки 117 рӯ барои истгоҳ хулоса ина иҷада бо ҳастай инаи хели саб букаки садик пушак вай қахшручаяй 120 сомон мана ино бо 80 сомон туркиян марҳамат духтарако мана диден двойкои фасони туркӣ 80 сомон 90 сомон мана турецкиян Ясмин шоп да нависен духтаро ина 80 ина калонтарошам ҳастай омада наметонен ма рақамошонам мемонам духтарако бинависен шуна дастафкатон кунам ира бинен духтаракои қахшручаян 35 сомон бовар мекунен инамихе футболкачои фасони турецки духтарона писаронаш ҳастай 35 сомони Ясмин шопда марҳамат ира бинен аҷоиб шушта шушта кӯдакда мепӯшонен ҳичи намешава биёен духтарако омада натонен нависен дастафкатон мекунанд футболкаи качествени пахтагии якум сорт ира бинен турецки оригинал 35 сомон кадомеша мегӯянд 35 сомон размерошон чӣ хелани нура ира бинен чихе хушручай а 1 сола то 5 солара мешудай диден духтарако иҷа пачка омадагиай бори навинка кадомеша ки гирен 35 сомон иёшам ҳам хеле ая ина иҷа 60 ма доранд вай то 16 солара ҳастай 60 мош ана ино 35 сомон ана баъд 25 ма турецки шортикоям доранд Ясмин шоп омадагем тамошобино маҳаллаи Зарафшон баъд аз поликлиникаи 14 рӯ барои шаҳраки 117 рӯ барои истгоҳ хулоса ина дидена шортикакошонам фасон иҷа шарфҳои хушрӯ доранд духтарако нигоҳ кунен сумкаҳои фасон обув материал ҳар он чизе ки дар корайтонако ира бинен охи борошона бинен чихе хушрӯчай ҳамаш бори дубаю бори туркия материалошонам либосошонам хулас биёен бо аз наздик бинен